телефон ва интернет ду паҳлӯ дорад. Як паҳлӯяш дар рӯи барои мо аст, ки мо бо он муошират мекунем, занг мезанем, кор мекунем. паҳлӯи дигараш бошад, ҳамин маълумотро мегирад, ҷамъ мекунад. боре андешидед, ки ҳамин маълумотҳо ба куҷо меравад? ассалому алайкум дӯстони азиз, бо шумо ҳастам ман Мубориз Аҳадов. ҳоло дар интернет бисёр базаҳое ҳаст, ки оиди мо ҳамаи маълумотҳоро ҷамъ карда дар он ҷо архив карда мемонанд. ҳатто чизҳое, ки мо аз баҳраш баромадаги ҳастем, удалит кардаги ҳастем, инчунин дар мессенҷерҳо, дар баъзе программаҳо голос мекунем, ҳамаи ин дар ҳамон база сахранӣ шуда меистад. солҳои наздик ҳамин имкониятро доданд, ки мо боз метавонем, ки маълумот оиди худамонро аз онҳо хоҳиш кунем. баъдан ба мо ҳамон маълумотро метавонанд, ки равон кунанд. дӯстон, чунин информатсиё зиёд дорам, лекин ҳамаи инро дар видеоҳо гуфта намешавад. вақте ягон видео ба ҳамин мавзӯъҳо монанд мемонам, пас аз ин бениҳоят зангҳо зиёд мешавад, ки ака ман телефони занама чӣ хел тафтиш кунам, ака ман телефони шавҳарама чӣ хел тафтиш кунам, телефони дӯстама чӣ хел тафтиш кунам. дӯстон, аз як чиз метарсам, ки ҳамин видеоҳои ман сабаб нашавад, ки дар оилаҳои шумо ҷангу ҷанҷол шавад, ё ин ки сабаби оилавайронкунӣ нашавад. барои ҳамин ҳамаи информатсияро гуфта наметавонем. шумо ҳар як ин информатсияе, ки мо мегӯем, барои худ истифода баред. масалан, ҳоло маълумоти дар бораи худ фаҳмиданӣ ҳастед, танҳо телефони худатонро гиред, маълумоти ба худатон даркориро гиред, бароятон интерес набошад, ҳамон чизҳоро бинед, тамом. дар мувофиқи қонун ҳам информатсияи дигар касро гирифтан ҷавобгарӣ дорад. хоҳиш мекунам, ки ин чизҳоро истифода набаред. ман низ аз ҳамин баъзаҳо дар бораи худ маълумотро пурсидам, ки ба ман равон карданд. биёед пас аз як тавсияи кӯтоҳ ҳамаашро барои шумо нишон медиҳам. дар як ҷои роҳат нишинед. видео бисёр як видеои интереснӣ мешавад. видеоро то охир тамошо кунед. дӯстони азиз, телефонҳое ки серталабот ҳастанду мардум зиёд мехӯранд, мо аз онҳо ҳар ҳафта як партияи нав заказ мекунем. ҳоло боз телефонҳои XF дар корпуси 13 Pro овардем, ки ин телефонҳо ранги пирашкӣ мераванд. нархашон айни ҳол 25 000 рубл ҳастанд. инчунин телефонҳои Samsung S22 Ultra ҳам овардем барои дӯстдорони Samsung, ки ин телефонҳо нархашон дар мағозаҳо аз 110 то 160 000 рубл меистанд. лекин ҳамин телефонҳоро шумо бо нархи тақрибан 80-85 000 рубл аз мо метавонед, ки харидорӣ кунед. ин телефонҳо камераи бениҳоят хуб доранд. чӣ хеле мебинед, камераш качество хуб дорад, хело наздик мекунад, батареяш ҳам хуб аст. агар касоне ки телефонҳои қимат хариданӣ бошанд, метавонед, ки муроҷиат кунед. инчунин дигар телефонҳо, дигар смартфонҳоро низ метавонед, ки аз мо бо нархҳои дастрас харидорӣ кунед. доставкаи мо ба тамоми территорияи Россия бепул аст. инчунин чихол стеклои падарка дорад. ҳатто то Тоҷикистон ҳам равон мекунем. касоне ки телефон хариданианд, марҳамат, муроҷиат кунед. ба ин сайт даромадам, ки дар 43 сервиси Google оиди ман маълумот будааст ва ҳамаи ин автоматикӣ интихоб кардагӣ аст, ба монанди Google Фото, местоположение, диск, мои действия, карта, дар куҷо ман харид кардам. аз поён дали ва размери файлро ба 2 гигабайт интихоб кардам. саздад экспорт. бегоҳӣ ҳамон рӯз архиви маро Google равон кард, ки ҳамагӣ 23 гигабайт буд. ин программаро ман аз Play Market скачат кардам, ки ҳамаи файлҳо кушода нашуд. баъдан маҷбур шудам, ки аз компютер истифода кунам ва дар компютер бошад, ҳамаи файлҳо кушода шуд. пас аз кушода шудан, баъд фаҳмидам, ки оиди ман чӣ қадар информатсияро Google медонад, ки ҳатто одамони наздике, ки бо ман ҳастанд, онҳо он қадар информатсия оиди ман надоранд. кадом видеоҳо, расмҳое, ки ман гирифта будам, дар куҷо будам, чиро дар Google поиск медодам, аз кадом мағозаҳо харид кардагӣ ҳастам, контактҳои ман, записҳо дар календар, ҳатто расмҳое, ки солҳои 2006 гирифтагӣ буду, ман соли 2015 дар телефонам гирифтам, ҳамонҳоро ҳам дар папкаи алоҳида дар 2006 гузоштааст, ки ин чиз маро дар ҳақиқат ба ҳайрат гузошт. Google баъзе чизҳоеро нигоҳ медорад, ки мо онро кайҳо боз фаромӯш кардагӣ ҳастем. на танҳо местоположение, ҳар як коре, ки дар телефон иҷро кардагӣ ҳастем, ҳатто дар вақташ мо бо социални сетҳо бо кӣ суҳбат кардагӣ ҳастем, ҳамаи ин бо силкааш сахранид мешавад, ки яъне смсҳоро намебинем, лекин силкаи сайти онҳо дар ҳамон ҷо месад. вақте пахш мекунед, ба сайти онҳо яъне медарояд.
дар ин архив боз галасаҳои поиск ҳам сахранид мешавад, ки вақте шумо окей Google мегӯед, баъди ин ҳар чизе ки галасаҳои поиск дода сахранӣ шуда бо папкаҳои алоҳида дар солҳояш ҳамааш бо вақту соат дар архиви Google меистад. Қариб ҳамаи мо медонем, ки вақте мо расм, видео ва скриншот мекунем, онҳо агар дар телефони мо синхронизатсия пайваст бошад, дар Google фото рафта меистад. баъзе расмҳое ки масалан безеб омадиён ки ягон расму видео маъқул намешавад, мо бо мурури вақт онро удалид мекунем, лекин ҳамаи ин дар архиви Google меистодааст. ман архивро нигоҳ кардам, ки ҳатто расмҳое ки дар пештар гирифта будам ҳамонҳо ҳам ҳаст. ин расме ки мебинед, ман солҳои 2012 дар Истанбул гирифта будам дар вақти истироҳат, ва ин расм хеле аз телефони ман ҳангоми иваз шудани телефон гум шудагӣ буд, лекин ҳамин ҳам дар архиви Google моҳи июн соли 2012, яъне дар ҳамин ҷо сахранид шуда истодааст, ки ин чиз дар ҳақиқат ҳайратовар аст. дӯстон, умедвор ҳастам, ки аз ин видеои мо каме ҳам бошад барои худ маълумотҳои даркориро гирифтед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. То видеоҳои оянда, хайр.